ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем, пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. мошиное ки аз территорияи Москва ва аз территорияи Тоҷикистон ки ва мошинои алишӣ, мошино ай 12та зиёд астанд ки бениҳоят мошин бисёр астанд ва мошинои арзон ки соҳибошон рӯӣ карданд. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан марама сурат маълумота дар WhatsApp имо экранмада рӯи кунем. дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза дӯстон азиз, Opel Vectra B аст ки Opel дути караванш астае, Nissan Maxima американка астае, Opel Astra G хетчбек астае, Daewoo Nexi соли 2013 бо нархи арзон, бояд дига Opel Astra G хетчбекаш, Lada дӯстон азиз, ки мошинои Lada солои нав ай Москва вардаги аст ки нав Тоҷикистон омадаги ва Toyota Prado аст ки бо нархҳои арзон сайстанои зур ва Opel Caravani сафед аст ки нархи арзон ва Камази фурӯшӣ аст ки боркаш бояд ага Газели фурӯшӣ ки боркаш бояд ага Opel хетчбек бо нархи арзон ки мо дарои кардам мо қабул кардем ва курси имрӯза боша 120 сомония аст. мо боша навор асар мекунем, баромад рафтем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Toyota Prado аст бо адрон ки сайстанои зур ва светои сафед. соли боришаш 2009 сол аст ки суишфуреш газ бензина, объем мотора 4 литри 4 силиндра аст ки коробкаш автомата сайсари мошин мегад беҳтарина мошин дуруни шарда гаштага. ҳуҷҷатош мегад то моҳи июн дӯстон азиз, салон тоза, кондитсионер, электропакет ҳамаи намуд комфорта дорад. нархи мошина мега 190 000 мегем бо муомилаи хубам мекунем, ки ягон мошини арзон боша болиш агар сумамтия хела мешавад. мошин дӯстон азиз, салонш тоза кай, мақсад ки ҳамаи намуд комфорта мошин дора. хайхто медонед ки танҷа чӣ хелае ки Toyota Prado зур астае. балоншам ледни нави пачкай то моҳи июна ҳуҷҷат дорад. обши мошин мегад бе ягон камоди, бе ягон расход. ягон мошини арзонтар боша болои сумамтиен алиш мешавад ва сумаки боша нархи мошин 190 муомила ва савдош дар назди мошин ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. панамои рақами мегафони соҳибшон дар рақамошон WhatsApp ҳам дорад. ягон савол то боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оидаи мошин фаҳмида, шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳанд. агар шумо дар мошини фурӯшӣ боша барои реклама кардан маромад рӯи кунем, мо реклама мекунем, лайкора занед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra G аст ки дар кузифи хетчбек, соли боришаш 1999, суишфуреш газ бензин, объем мотора 6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин электропакет дӯстон азиз, балоншам ҳолати корияй, 4 та балон мега 80% дӯстон азиз, салоншам тозакай, инам халид светай. фақат ҳамин ки камтар бампери пешу ақиб камтар краска мега тамом. яда сарапи надора, бампери пешу ақиб хоҳем мекунем, нахоҳем, мақсад ки намекунем. нархи мошина мега 44 000 мегем бо муомилаи хубам мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадоне ки Москва истода қарор дорад. 44 000 бо муомилаи хуб дорад. якумаш рақамҳои Вавилон дасти ахираш 1883 WhatsApp дорад дӯстон азиз. дуюмаш рақамҳои мегафон ахираш 90 инашам WhatsApp дорад. ҳардаш кор мекунад. мошин алишне тоқа суми холӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ. хоб ягон савол то боша, ягон маълумотои иловагӣ хоҳед, агар оидаи мошин фаҳмида, шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳанд. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B аст бо адрон ки Opel дути соли боришаш 1997, суишфуреш газ бензин, объем мотора 6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега то моҳи августа мегад ҳуҷҷат дорад дӯстон азиз. номерош транзита, ҳолаташ мега хубае. салоншам тозак, чихолакҳои фасл задагӣ мошина мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. бо метавонед ки маълумотои пурраша бо тариқи телефон гирен. нархи мошина мега 30 000 мегем бо муомилаи хубам мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 9 километр да. 30 000 муомила савдош дар назди капоти мошин. бештар маълумот аз рақамошон. якум рақамош рақамои Тоҷикистон ахираш 0263 мегафонай, дуюм рақамош рақамои Россия ахираш 43 WhatsApp дорад. кадом то ки мехарем марама занг занед, бештари маълумот агар мошин срочна бо муомила дорад. дӯстон азиз, шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан боша, марама дӯстон азиз, рақамимо дар аввали видео аст. WhatsApp-мон ахираш 2020 сурат маълумота рӯи кунем, мо реклама мекунем. лайкора занед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. гурзавои Газел аст бо адрон ки мошинои боркаш,
соли бори 2006 сол аст ки сӯи фурӯш ҳам газ ҳам бензин ва гази еврочанал мега дорад. Объем мотораш мега 4.5 литри инжектор дӯстони азиз, коробкаш механикаи мушин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотораш 4 яъне ки 450 инжектора. ҳолати мушин мега беҳтарин. 2006 сол газ бензин. мушин мега як моҳ пеш мегад аэрасия мегад овардаги дӯстони азиз, растамошка мегад кадагай документош неки не надора ба документ мекунем. خب نرخ ماشین میگم 50000 میگیم با کانتر دیگه میگم معامله میکنیم و ماشین این حال قرار دارد در نویه قمسانگیر. چون عزیز رقمش رقمای TCL دستی اخیرش 99 TCL تاجیکستان و دومش رقمای راستی اخیرش 35 واتساپ دارد. راستموش که میگم کداگی چون عزیز داکومنتش خختون میکنین ماشین نو ای اپشن ای راستی اومدگی نرخ ارزان 2006 سال 50000 در نویه قمسانگیر. مرامت دیگه معلوماتای پورا و انیش از رقم گیرین مرامت. میگذاریم با پنجم ماشین فروشی. اوپل استراجی هستای بادران که باید تایگه سراجنا اوپل استراجی خیچیبک سال باری 1999 هستای که سوی فروش گاز بنزین ابیو موتور 6 لیتره коробкаш механикае ҳолати мошин мега беҳтарин дӯстони азиз. сайсани мошин мега идеалне мақсад ки хали тоза гаштага аст мошин мақсад ки ягон камоди надорад. خب دӯстони азиз ҳуҷҷатҳои мошин мегад буд шудага не ки худмо мегад карда метием ҳуҷҷатча балоншон мегад нав аста хадавои дӯстони азиз дорад дӯстони азиз. опшим мошин чотка мегад дискаҳои заводко балоншам ҳолати корӣ. нархи мошина мегад 48 та мегем бо муомилаи хубам мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри дӯстони азиз. ягон камбудӣ мегад надорад. савдош мегад дар назди капоти мошин. агар шумо харидор бошен муомилаи хуб мега дорад. балон пачка ҳуҷҷаташ буд шудага карда метиям. якумаш рақамҳои TCL дасти ахираш 8620 тоҷикистон TCL. дуюмаш рақамҳои расия ахираш 2196 WhatsApp дорад. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин мақсад асраҷӣ фаҳмида шумо занг занен ба шумо фаҳмонда метиҳам. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкро аз ин навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Lada Largus Groz аст баъдро ки мошина нави аймаско овардагианд соли 2019 растамошка шудагӣ нест мошин беҳтарин ҳолат дай. Lada Largus Groz дӯстони азиз соли бори 2019 сол сӯи фурӯш бензин мотор 6 литри 16 дӯстони азиз клапана коробкаш механикаи ҳолати мошини баъдрон беҳтарин ай. мошин мегад 5 одамай дӯстони азиз 5 одамай 7 одамадам карда мешавад мегад дӯстони азиз. 4 балонош мегад навай зимни ледни нав кондиционер дӯстони азиз дорад абагирев сидени электропакет ҳолаташ дӯстони азиз қоидавӣ растамошка надорад дӯстони азиз мақсад ки балонош пачкаи мақсад хали сезони леди ва зимни дорад. хадавои 85% мегад дӯстони азиз ва вариантҳои алишира мегад мебинем маромат пешкаш кунем. нархи мошин мегад 125000 сомони аст бо муомилаи хуб дорад. мошин дар шаҳри душанбе дар 65 микрорайон қарор дорад. якта рақамаки рақамҳои тоҷикистон аст ва WhatsApp ҳам дорад. кадом ки мехарен занг занед бо муомилаи хуб дорад ва вариантҳои алиширам мега мебинем маромат пешкаш кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Nissan Maxima аст баъдро ки американка светои сафед. соли бори 2004 сол аст ки сӯи фурӯш бензини холӣ объем мотора 3 литра коробкаш автомата ҳолати мошин баъдро беҳтарин мошин вариантҳои алишам дорад. ягон Opel ягон мақсад мошини арзон боша болои сумамтиен мешавад. 10 моҳи дига ҳуҷҷат 10 моҳи дига тренировка кондиционер электропакет задни камера магнитофон ва системаи музикаш ҳам дорад самбуфер дорад дӯстони азиз ва чихолҳои оригинал ва кожини салон. мошин беҳтарин ҳолат 4 балоншам пачка ва дискаҳои заводскои аз худаш свети сафед светшам ягон хали краскашам расход надорад краскаш навай. нархи мошина мега 67000 мега бо муомилаи хуб мекунем мега ин Nissan-ҳои арзонакош нест баъд ки зуроша ёбшим идеални состояние. нархи мошин 67 муомилаи хуб мега дорад дӯстони азиз ва вариантҳои алиши ба ягон мошини арзон болои сум. коробкаш автомат ҳуҷҷат тренировка ҳама чи опшим дорад. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухта яъне қурғунтепа. якта рақамҳои билайни дастшо дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. кадоми шумо ки мехарем маромати дига маълумотоша гирен аз шумо хоҳиш ки лайкро разем ва навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳаштум камази фурӯшӣ. камази боркаш аст баъдро ки камазҳои сайсен идеални та камаз як даст гаштагай беҳтарин ҳолат дай.
соли бори 1990 дӯстон азиз коробкаш механика хеле чӣ хеле ихтор медонен 10 та балон мегад пачкай камаз як даст гаштагай идеални состояние вариантҳои алиши ҳастанд ба ягон Toyota Camry Corolla Mercedes-ҳои сечкаҳои объёмни ҳамин хеле се намуд вариант кати метавонед пешниҳод кунен ва сумаки нархи мошин 105,000 сомонӣ аст бо муомила дорад 105,000 сомонӣ муомила садош мегад дар назди мошин ва мошини айни ҳол қарор дорад ҳамин камаз дар шаҳри Душанбе гипрозент дӯстон азиз якумаш рақамои TCL ахираш 13 дуюмаш рақамои TCL ахираш 1568 иншам кор мекунад марҳамат ягон вариантҳои дига дошта бошем пешкаш кунем мошина хеле нархш қимат нест мақсад камаза 105,000 аста бо ҳамира муомилаи хуб мекунем вариантҳои алиши Camry сечка ва Corolla пешкаш кунем ва ҳар рақамош кор мекунад срочно занг занем мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra F бадрон ки дар кузифи караван светои сафед срочно бо нархи арзон соли бори 1996 сӯзишвориш бензини холӣ объём мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегад чун аз 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад балнош мегад 90 чун аз хадавоиш мегад 70% ва ягон мошини арзонак боша мегад то 10,000 сомона мегад боша болои сумамтия мегад меша ягон мошине ки то нархш то 10,000 сомона боша болои сумамтия мегад ба караван алиш мекунем ва сумаки нархи караван чун аз 30,000 сомонӣ аст бо муомилаи хуби хуб дорад 4 моҳ ҳуҷҷат балон нав хадавои 70% алиш ба ягон мошини арзонак мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки яъне ки тарафҳои ленскида 30,000 муомилаи хуби хуб дорад якта рақамои дастшонаки рақамои мегафон сунад дар рақамошон WhatsApp ҳам дорам кадоми шумо ки мехарен занг занед бештар маълумот чак мошин чотка камтар ин бамперош як сарафедори хеле ба хайр обшин ягон саволтон боша ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оидаи мошини фаҳмида шумо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi аст баъдон ки срочно бо нархи арзона Daewoo Nexi чотка соли бори 2003 сол аст дӯстони азиз ки узбекишай состояниш чотка мега сӯзишвориш газ бензин объём мотори 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошина барое ки Россия мера мега сабаби фурӯхта мега срочно пул дар кора билет мегира мега Россия мера мошин ҳолаташ мега чотка дискаҳои списни светои сафед салонш тозакай электропакет ҳамаш кор мекунад чун азиз мошин ки газ бензин мегад 100% мегад кор мекунад расходш чун аст фақат як аккумуляторш мегад камтар ҳамин слаби мега аккумулятор мегири дига ҳамаш 100% ҳолати баллон диска ҳуҷҷатош чун азиз ҳуҷҷаташ 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад обшин мақсад ки алиш намешад тоқа суми холӣ нархи мошина мега 18,000 мегем бо муомилаи хуби хуб мегад мекунем срочно мега Россия мерам пул дар кора якумаш рақамои мегафон дасти ахираш 10 дуюмаш рақамои Россия ахираш 36 WhatsApp-и холӣ дорад рақамои Тоҷикистонаш кор мекунад ва рақамои Россия тоқа WhatsApp-и холӣ 10 моҳ ҳуҷҷат баллон пачка тоқа суми холӣ 18,000 2003 сол дӯстони азиз хоб марҳамат на вариантҳои хуб мошинча чотка мега бе ягон калон дуруги шаҳр дагаштага мошин дар ноҳияи ҳамадонӣ марҳамат занг занем мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Opel Vectra B аст баъдон ки дар кузифи караван сунад Opel дути караван ки светои савзай ва мошин хелаки дасти як одамда гаштагия соли бори 1998 аст ки сӯзишвориш газ бензина объём моториш 1.6 литр коробкаш механика ҳолати мошин мега ҳолати хуби техника дӯстон мошин мега соза 4 дискаҳои заводской 4 балонои ҳолати корӣ ва светои савз мошин дути караван аст мошин соза ҳамин қайки моҳика накарда сурат гирифтиам сон азиз ба ҳуҷҷатош мега ҳуҷҷаташ ҳаста балонш мега на безеб на зур ҳолати миёна 98 сол дӯстони азиз як сола мегад ҳуҷҷат мега дорад 4 та балон сунад ҳолати кория ва электропакет сетазамок дорад нархи мошина мега 35,000 мегем бо муомилаи хуби хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон деҳаи ҷавонӣ дӯстони азиз мошин мега чотка дути караван 98 сол электропакет сентразамок балон нав ҳуҷҷат ҳамаш қоидавӣ ҳамин қайки мошина моҳика накардиян хоб якумаш рақамои мегафон дасти ахираш 42 дуюмаш рақамои мегафон ахираш 54 27 WhatsApp дорад ҳар душ рақамои Тоҷикистон яташта WhatsApp дорад ягон саволтон боша ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оидаи мошин фаҳмида шумо занг занен ҳамаша соҳибаш ба шумо фаҳмода метиҳам мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ Opel Astra F аст дӯстон ки дар кузифи хэтчбек светои олучагӣ вишнои олучагӣ сун азиз мошин
хечбека олучаги света кадомета ки махбуб боша нархша арзон карда метиан срочно соли барои 6 1991 гасай дӯстон азиз ки суифуриш газ бензина авбио мотор 6 литра коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин ай қайд бурвардагане ки мошин транзита уже тайёрае 4 та балон нав астае калпакои простои светои вишнови салоншам тоза кардсон мошинам қаки солош кӯна неки созае мақсади ҳолати мошин на зуруи зурае на безе ҳолати миёнае неки созае хоб сумаки нархи мошина мега 18000 мегем бо муомилаи хубам мегад мекунем арзон мегад мешавад то қасуми холӣ ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе дӯстон азиз мотор соз балон ҳолати корӣ 18000 муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин дар шаҳри душанбе пойтахт рақамҳош шунаси рақамҳои намедонам чӣ бошад ахираш мақсад ки 22 ина мақсад ки 2243 ҳамин рақамҳода ватсап ҳам дора метавонед ки мошина рафта аз пеш дар душанбе бибинед ва маълумотои пурраша бо гирен дӯстон азиз то қасум алиш палиш намеша марҳамат кадом ки мехарен занг занед баъд дӯстон азиз ногуфтаронам ки шумо агар хали мошинои фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан барои реклама кардан бошад марҳамат сурат маълумот шуд дар мо реклама мекунем ин буд навори рӯзаи мо то видеои оянда.